имрӯз бо иштироки раиси маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва намояндагони сафорати Ҷумҳурии Халқии Хитой дар Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯнамоии техникаи коммуналӣ ба шаҳри Душанбе ворид шуда доир гардид. Гузориш аз ҷараёни рӯнамоии техникаҳо. имрӯз бо иштироки раиси маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва намояндагони сафорати Ҷумҳурии Халқии Хитой дар Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯнамоии техникаи коммуналии ба шаҳри Душанбе ворид шуда доир гардид. таҳкими заминаҳои техникиву имкониятҳои моддии муассисаҳои коммуналии шаҳрӣ ва дар ин замина баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ барои тозаю озода намудани муҳити зист ва муҳайё намудани шароити арзандаи зиндагӣ ба сокинони пойтахт пайваста дар меҳвари таваҷҷӯҳи раиси шаҳр қарор дорад. солҳои охир дар соҳаи хизматрасонии коммуналӣ ва истифодабарии роҳҳо мушкилиҳои норасоии техникаҳои замонавӣ ҷой дошт ки ин ба сифати хизматрасониҳо таъсири худро мерасонид. бо ибтикор ва ҳидоятҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати ворид намудани техникаҳои замонавӣ ҳамкориҳои судманд бо ҳукумати Ҷумҳурии Халқии Хитой роҳандозӣ гардид. дар доираи ҳамкориҳо соли 2021 мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо Ҷумҳурии Халқии Хитой созишнома оид ба кӯмаки техникии бебозгашт ва ворид намудани 466 воситаҳои нақлиёти гуногуни коммуналиву мусофиркашӣ ба мувофиқа расонид. Китай и Таркистан – ближайшие соседи и очень дружественные государства. Между нашими государствами и между народами имеется только срочная, давняя, традиционная дружба. И в эти праздничные дни, потому что сейчас мы с нашими таджикскими друзьями отмечаем 30-летие установления типа отношений между нашими государствами. Мы очень рады, что уважаемые председатели, уважаемые Рустами Эмомалӣ и дорогие наши таджикские коллеги и друзья организуют такую же презентацию. Это символично и имеет очень важное значение. Я думаю, что это еще раз говорит о том, что между нашими государствами и между нашими народами очень дружественные отношения. И наше дружественное сотрудничество развивается и углубляется во всех областях. бо амалӣ гардидани созишнома дар 16 марҳила то имрӯз 413 адад техникаҳо вориди пойтахт гардид ва 53 адади дигари онҳо дар ҷараёни воридшавӣ қарор доранд. ба раиси шаҳр зимни рӯнамоӣ 155 адад автобусҳои мусофирбари гуногун ҳаҷм, 52 адад автомашинаҳои борбарӣ, 48 адад автомашинаҳои махсуси партовкашонӣ, 40 адад мошинҳои обпошӣ, 22 адад мошинҳои хурди боркашии дуқатора, 20 адад автомашинаҳои сӯхторхомӯшкунӣ, 1 адад грейдер, 18 адад каток, 7 адад автокран, 15 адад эвакуатор, 1 адад таҷҳизоти тақсимкунандаи қир, автомашинаҳои қубуртозакунӣ, инчунин техникаҳои махсус гардонидашуда аз қабили 7 адад барои ташхису таъмири қубурҳои оби гармӣ, 1 адад маркази идораи техникаҳои сӯхторхомӯшкунӣ, 4 адад автомашинаҳои ёрии таъҷилӣ, 1 адад барои интиқоли гидрохлориди натрий ва ғайра муаррифӣ карда шуданд. имрӯз чунон ки шоҳид ҳастем бо дастгириҳои муҳтарам раиси шаҳри Душанбе бо нав гардидани парки технологии корхонаи коммуналӣ аз ҷумла корхонаи коммуналии мусофиркашонии шаҳри Душанбе ва имрӯз мо шоҳид ҳастем ки дар ин автобусҳо ва дигар техникаҳои муассисаҳои корхонаи мухталифи шаҳри Душанбе барои беҳбуд бахшидан ба вазъи хизматрасонию ободонию ва на фақат барои самти нақлиёт ва дигар самтҳо бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе рӯз ба рӯз афзоиш ёфта истодааст. аз ин иқдомҳои муҳтарам раиси шаҳри Душанбе мо мутахассисони соҳаи нақлиётро боз ҳам водор месозад ки мо боз тамоми сайру кӯшишҳои худро барои беҳбуд бахшидан ва баландбардоштани вазъи хизматрасонии нақлиёти дар шаҳри Душанбе барои мусофирон ва меҳмонони шаҳри Душанбе боз ҳам баланд бардорем ва корхона бо нав гардидани техникаҳои нави замонавӣ боз ҳам тамоми хизматрасонии мусофиркашон дар шаҳри Душанбе ба таври хубу
назар аст бар он хоҳад монд. اطلاع داده شد که تکنیک و تجهیزات کمونالی وارد شده موافق طلبات و ضرورت به ساختارهای مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه از جمله کارخانه‌های کمونالی پرتابکشانی، آبادانی، باغ‌ها، آب و کاریزی، نگهداری استفاده برای راه‌ها، گرمیدهی، مسافرکشانی و ساختار خاموشکنی داده شدند. در رابطه با این با اشتراک متخصصان جمهوری خلقی خیتای طول یک ماه با مسئولین و کارمندان کارخانه و مؤسسه و ساختارهای مربوطه مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه طریق آنلاین درس‌های آموزشی گذرانیده شد. کارخانه وای دولتی راهساز یکی از کارخانه‌های میباشد که در شهر دوشنبه در سمت ساحه راهسازی فعالیت می‌نماید و این موضوع با دستور هدایت‌های رئیس شهر دوشنبه محترم رستم ایمالی تکنیک‌های گوناگون ساختمانی راهسازی به کارخانه وارد گردیده است که این هم باشد بهر بلند برداشتن سطح و صفت راه‌ها و مطابق نمودن راه‌های افزونگرد شهر دوشنبه به استانداردهای بین‌المللی میباشد. تکنیک‌های نو وارد گردیده به چون چرا در سمت فعالیت ساحه راهسازی یعنی میتواند که سطح و صفت کارها را بلند بردارد و ما متخصصان را به آن وادار می‌نماید که راه‌های حدود شهر دوشنبه را یعنی راه‌های افزونگرد را به معیار و استانداردهای بین‌المللی مطابق نماییم. مورد به ذکر خاص است که با وارد گردیدن تکنیک‌های کمونالی مذکور پارک‌های تکنیکی کارخانه‌های ساحوی پررنوسازی گردیده تکنیک‌های موجوده پراقتدار کرده شده فعالیت آنها باز هم ثمرناک به راه مانده می‌شود. Под бодрым и сильным руководством уважаемого президента Эмомали Рахмона Таджикистан и особенно наш трудовой таджикский народ обязательно достигнут еще больших успехов в развитии своего экономики, социальных сферах и полностью государства. И мы уверены, что наш трудовой Таджикистан только что отметил 30-летие независимости и суверенитета. И наши таджикские друзья обязательно достигнут еще замечательных достижениях и встретят свою 35-ю годовщину и успешно осуществить и выполнить все цели развития, поставленными национальным посланием уважаемого президента его превосходительства Эмомали Рахмона. Спасибо вам. Спасибо вам большое. رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی توجه نمایندگان ساختارهای مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه را با استفاده ثمرناک و مقصدناک تکنیک‌های وارد شده جلب نمود. همچنین به مسئولین و رانندگان و کارمندان کارخانه‌های کمونالی و دیگر ساختارهای مربوطه جهت در حالت خوبی تکنیکی و سانیتاری نگاه داشتن واسطه‌های تکنیکی دستور و مصلحت‌های سودمند دادند. ابراز نمودند که رهبریت شهرداری من بعد نیز برای تحکیم بخشیدن زمینه‌های تکنیکی کارخانه‌های کمونالی شهر و مهیا نمودن شرایط خوبی کاری و در این زمینه برای باز هم بهتر نمودن خدمت رسانی‌های کمونالی برای ساکنان و مهمانان پایتخت تدبیرهای ضروری را راه‌اندازی می‌نماید. бо назардошти моҳияти иқтисодии рушди соҳаи саноати кишвар дар инкишофу тараққиёти ояндаи мамлакат ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои муҳими стратегию расидан ба ҳадафҳо дар самти саноатикунонии босуръати кишвар президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар паёми навбатии худ солҳои 2022-2026-ро солҳои рушди саноат эълон намуданд. бо нишони ҳамовозӣ аз ин ҳадафи дурбинона соҳибкорони ватандӯсти ноҳияи панҷи вилояти хатлон барои рушди ин соҳа ҳиссагузорӣ мекунанд. ҳамкорони мо хуршиди абдуалим ва фирӯзҷон қурбонов аз фаъолияти чанде аз корхонаҳои саноатии ноҳия гузориш омода карданд. аҳолӣ ва соҳибкорони ноҳияи панҷи вилояти хатлон аз таваҷҷӯҳи хосаи роҳбарияти олии мамлакат вобаста ба рушди соҳаи саноат аз ҷумла пешниҳоду сабукиҳо дар самти андозбандӣ ва ҳаминак бо эълон гардидани солҳои рушди саноат рӯҳу илҳоми тоза гирифта ба бунёди коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ таваҷҷӯҳи бештар пайдо карда истоданд. имрӯз дар ноҳияи 5 11 корхонаи калони санъатӣ ва
83 صاحبکاری انفرادی با استحصال محصولات صنعتی مشغول میباشند. از جمله امروز 2 کارخانه استحصال ریگ و سنگ، 1 کارخانه روغنبراری، 1 کارخانه کلان پخته تازه‌کنی و 4 کارخانه خردی کارکردی پخته موجود میباشند. در کارخانه پولر پلاست نویه 5 در و تریزه‌های پلاستیکی با استفاده از تکنولوژی معاصر در اساس معیارهای بین‌المللی استحصال کرده می شود. در این کارخانه بیش از 10 نفر با جای کار دائمی و معاش خوب تامین می باشند. در و تریزه‌های پلاستیکی آماده نموده این کارخانه در بازار داخلی رقابت پذیر بوده، از جمله محصولات عوض کننده وارداتی به شمار می رود. به گفته صاحبکاران آنها امکان دارند که طلبات ساکنان ناحیه و بیرون از آن را با این نوع محصولات گردانند. فعلا استحصال در و تریزه‌های پلاستیکی طبق فرمایش میزاجان با شکل و اسلوب خاص صورت میگیرد. همزمان مسئولین کارخانه کارکرد محصولات شیری نویه 5 از اعلان 5 ساله رشد صنعت در کشور بس و خوشنود گردیده سبکی‌های زیادی را در فعالیت کاری خود احساس می‌نمایند. در این کارگاه با استفاده از شیر بلندصفت محلی همروزه بیش از 7 نمون محصولات استحصال گردیده توسط نقلیات مخصوص یخداندار حدود ناحیه و بازار و دکان‌های ناحیه‌های جیهون، جلالدین بلخی و شهر بختر را تامین میکنند. هر سال برای سرعت بخشیدن به استحصال محصولات شیری در ناحیه کوشش به خرج دادیم و سرعت افزایی پلانی ما قریب 15-25% است. از قبیل قیماق و جرغات و سمیتانه 22%، اینچنین یک سه نمودی محصولات های پنیری استحصال میکنیم و در ناحیه‌های خودمون به سودا میبریم. اینچنین به ناحیه‌های همسایه در ولایت نیز پیشنهاد میکنیم. کارخانه نامپذیر صاحبیان از عمره آن کارگاه‌هایی است که در عرفه 30 سالگی استقلال دولتی بنیاد گردیده و بهر تامین مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه با محصولات نانی فعالیت میکند. در اینجا 6 نفر ساکنان محلی به جای کار دائمی و معاش خوب تامین میباشند. کارخانه 1 سال باز کار کرده است. خیلی 1,500 دانه خلب برآمده مکتبا قطع خود مؤسسه قد شرنامه کردگیم خلب را دسترسی و مکتبا نگردانیم. آرد روغن از حساب برنامه آذوقه جهانی مدت تامین میکنند. ما میپزونیم مکتبا را تامین میکنیم. دستگاه هم از حساب برنامه آذوقه جهانی هدیه کرده چون از خود فدراسیون روسیه مبلغ گذاری از فدراسیون روسیه ماده آورده خیر وای کردن هدیه. این خلب ما 800 گرم 800 گرم. ما خیلی همش معاین میکنیم و نرمش رعایت میکنیم. مثال دروش بسیار نمیدوزیم. همین چیزی که خودش قاعده‌ای طلب میکنه ما همین را اگر رعایت کنیم تا 1 هفته را آزادانه به یگان وای میشینه که نه یگان بو میگیره نه یگان وایرون نشه یگان پرابلم نیست. حکومت جمهوری تاجیکستان به کارخانه‌های تولیداتی از جمله کارکرد ریگ و شغل توجه مخصوص داشته با آن صاحبکارانی که با مقصد بنیاد کارخانه استحصالی به کشور تجهیزات وارد می‌سازد یک قطار امتیازها نیز مقرر نموده است. جمعیت دارای مسئولیتش محدود ساحل 5 از عمره آن کارخانه‌های صنعتی است که به کارکرد سنگ و شغل مشغول است. با گفته رهبریت کارخانه قبلا در یک روز همگی 150 کوب مساله تولید می‌گردید. با در نظر داشت زیاد گشتن طلبات با این نمود مساله بیناکاری حالا اقتدار کارخانه به 200-250 کوب در یک روز رسانیده شده است. کارخانه جدیم سال 5 از سال 2018 فعالیت دارد. 3 نمود محصولات استحصال میکند: خرم، زوباک، شبین. 10 نفر در اینجا کار میکنند. در یک روز 200-250 کوب استحصال میکنند. از شوی خم دریای 5 میگیریم. با واسطه 2 تکنیک دولان، یک تا کماز اکسکواتر خونده بعد میخلپد برای بر کردن تکنیک. طبق اطلاع مسئولان در دایره عملی گردیدن هدفها در سمت رشد ساحه صنعت در ناحیه 5 حجم استحصال محصولاتی که قبلا از خارج کشور وارد می‌گردید کاهش داده شده سال از سال تامین بازارهای داخلی با محصولات وطنی تامین می‌گردد. گزارش خورشید عبدالعلیم فیروزجان قربانوف برای برنامه اطلاعاتی نوید از ناحیه 5.
кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон тасмим гирифтааст ки дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ҳар деҳа ва маҳаллаи аҳолинишин ки аз 100 хуҷагӣ зиёд доранд як муассисаи томактабӣ ва як майдони варзишӣ ба истифода диҳад. дар ин бора раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон Шарифҷон Ҷумазода зимни нишасти матбуотии ин ниҳод ба хабарнигорон иттилоъ дод. мавсуф зикр намуд ки чунин инфраструктураи иҷтимоӣ давоми 10 соли оянда бунёд гардида ҳамзамон ҷиҳати вусъат бахшидан ба бунёди манзилҳои истиқоматии зебою замонавӣ, таҷдиду навсозӣ, тозаву озода ва ободу зебо гардондани манзили зисти ҳар оила, кӯчаву хиёбон, маҳаллаҳои аҳолинишин аз ҷониби кумита тадбирҳои мушаххас андешида мешаванд. дар ҷараёни нишасти матбуотӣ зикр шуд ки бо мақсади таҷлил намудани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо 24682 иншоот ба маблағи 18 миллиарду 862 миллион сомонӣ бунёд шуданд ки дар онҳо 73686 ҷойи кор муҳайё гардид. дар мавсими ниҳолшинонӣ ва сабзазоркунии тирамоҳи соли 2020 ва баҳори соли 2021 дар ҳудуди шаҳру навоҳии мамлакат беш аз 1.6 миллион бех ниҳоли дарахтони ҳамешасабзи ороишӣ ва мевадиҳанда шинонида шудааст ки дар ҳолати хуби сабзиш қарор доранд. чунин зикр намуд раиси кумитаи ҳифзи муҳити зистӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Баҳодур Шерализода имрӯз дар ҷамъи хабарнигорон зимни нишасти матбуотӣ. зикр рафт ки аз ҷониби кумита ва зерсохторҳои он барои пешбурди сиёсати давлатии экологӣ ҷиҳати таъмини иҷрои барномаҳои давлатӣ соҳавӣ ва нақшаҳои миллӣ вобаста ба иҷрои барномаи давлатии маҷмӯи рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон соли 2021 қабул гардид, дар асоси нақшаи чорабиниҳо корҳои назаррас ба анҷом расонида шуда 21% барномаи давлатӣ иҷро гардид. нақшаи чорабиниҳои ин барномаи давлатӣ аз 10 боб ва 75 банд иборат буда солҳои 2021-2025ро дар бар мегирад ва рисолаташ баланд бардоштани маърифати экологии аҳолии мамлакат мебошад. аснои баргузории нишасти матбуотӣ сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкории назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Санъат Раҳим зикр дошт ки дар соҳаи саноат мутахассисони баланд ихтисос фаъолият доранд, аммо ба ҷуз иқтисодиёту истеҳсолот бояд ба корҳои бехатарии саноатӣ низ таваҷҷӯҳ зоҳир шавад. аз ин рӯ мутахассисони соҳаи саноат тайёр карда онҳоро дар корхонаҳои саноатӣ бо кор таъмин намудан зарур мебошад. ҳамзамон дар нишаст оид ба фаъолияти хадамот маълумоти муфассал дода шуда зикр шуд ки дар корхонаву иншооти зерназоратии хадамот соли 2021 ҳамагӣ 39 ҳодисаи нохуш ба қайд гирифта шуд ки дар натиҷа 24 нафар ҳалок ва 45 нафар ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. сабабҳои асосии ҳодисаҳои нохушро роҳбари хадамот ба бемасъулиятии муҳандисони техникии корхонаҳо дар ҷои ҳодиса, беаҳамиятии ҷабрдидагон ҳангоми кор бо иншооти хатарнок, риоя нагардидани қоидаҳои бехатарии саноатӣ, зимни кор бо иншооти истеҳсолии хатарнок, риоя накардани технологияи коркардикон, ҳамчунин нарасидани мутахассисони соҳавӣ рабт дод. имрӯз ҳамчунин роҳбарияти хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз фаъолияти яксолаи худ натиҷагирӣ карда барои намояндагони васоити ахбори омма нишасти хабарӣ доир намуданд. абдулмаҷид муминзод сардори хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон доир ба фаъолияти корӣ дар соли 2021 ибрози сухан карда нақши кормандонро назорати танзими нархунаву дар тамоми намудҳои савдои кишвар назаррас арзёбӣ намуд. тавре иттилоъ дода шуд дар давраи ҳисоботӣ бо сабабҳои таъсири омилҳои беруна баробари болоравии нархи навъҳои сӯзишворӣ ҳамчунин маҳсулоти хӯрокаву ниёзи мардум низ то андозае боло рафт. вобаста ба ин хадамоти зидди инҳисорӣ нақшаи чорабиниҳо тарҳрезӣ намуда корҳои лозимаро ба сомон расонид. таҳлилҳо нишон доданд ки дар ин давра бозори воридоти гандум рақобатпазир буда аз ҷониби 82 субъекти хоҷагидорӣ ки иштирокчии бозори молии кишвар ҳастанд ба ҷумҳурӣ 1028 тонна гандум ворид гардид ки 29 тонна нисбат ба соли пешин зиёд мебошад.
ҳамин гуна дар давраи соли 2021 ба кишвари мо орд 56,7 тонна, шакар 162,000 тонна, равғани растанӣ 92,6 тонна ва дигар навъҳои маҳсулоти хӯрокаву нафтӣ ворид гардиданд ки воридот нисбат ба солҳои қаблӣ то андозае боло рафтааст. роҳбарияти донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино низ зимни нишасти хабарӣ аз фаъолияти яксолаи худ ба хабарнигорон иттилоъ дода, ректори донишгоҳ иброз дошт ки соли 2021 10 нафар омӯзгорони донишгоҳ дар курси омӯзишӣ иштирок намуда, соҳиби сертификат оид ба коршиносии соҳаи таҳсилоти тиббӣ аз рӯи стандарти Федератсияи таҳсилоти умумиҷаҳонии тиббӣ гардиданд. дар ин давра 2 нафар омӯзгорони донишгоҳ ҳамчун коршинос эксперт дар соҳаи таҳсилоти тиббӣ барои баҳодиҳиву аккредитатсияҳои байналмилалии барномаҳои таълимии муассисаҳои таҳсилоти олии касбии тиббии ҷумҳуриҳои Озарбойҷон, Қазоқистон, Қирғизистон ҷалб карда шуданд. ба иттилои масъулин, ин бори аввал аст ки омӯзгорони донишгоҳ ҳамчун коршинос эксперт дар соҳаи таҳсилоти тиббӣ эътироф пайдо намуданд ва дар баҳодиҳиву аккредитатсияҳои байналмилалии барномаҳои таълимӣ ҷалб карда мешаванд. ин ҳам як дастоварди назарраси донишгоҳ ба ҳисоб меравад ки дар беҳшавии барномаҳои таълимӣ ва дар маҷмӯъ сифати таҳсилот таъсири мусбӣ мерасонад, гуфта шуд дар нишаст. худи донишгоҳ феълан аз рӯи 40 ихтисос мутахассис тайёр мекунад. иттилоъ дода шуд ки соли 2021 базаи техникии донишгоҳ беҳтар гардида, ҳоло синфхонаҳои муҷаҳҳази таълимӣ, лабораторияву дигар имкониятҳои замонавӣ барои баландбардоштани дониши донишҷӯён мусоидат менамояд. зимни нишасти матбуотӣ хабарнигорон ба саволҳои хеш роҷеъ ба дигар паҳлӯҳои фаъолияти ин муассисаи олии таълимии кишвар посух гирифтанд. мавзӯи дигар. саноат яке аз соҳаҳои калидии иқтисоди мамлакатҳо ва тавлидкунандаи асосии неъматҳои моддӣ ба ҳисоб рафта, рушди он ба пешрафти бахшҳои дигари иқтисодиёт заминаи мусоид мегузорад ва нуфузу мавқеи давлатро дар арсаи байналмилалӣ устувор менамояд. тавре қаблан хабар дода будем, бо ташаббуси палатаи савдо ва саноати вилояти Хатлон дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон як гурӯҳи корӣ ҷиҳати таҷриба андохтан аз рушди соҳаи пилапарварӣ ба ноҳияи марҳамати вилояти Андиҷони ҷумҳурии Ӯзбекистон сафар карда буданд. баъди дидан намудан аз майдонҳои тӯҷзор, боздиди ин гурӯҳ дар корхонаҳои саноатие ки ба коркарди пила машғуланд идома ёфт. ҳамкори мо Хуршеди Абдуалӣ мавзӯро идома медиҳад. дар рӯзи дуюм ҳайати гурӯҳи корӣ нахуст аз корхонаи Сафир Саноат ки дар ин ҷо ашёи хоми пилла то сатҳи ниҳоӣ коркар карда мешавад дидан намуданд. роҳбаладон меҳмононро бо дастгоҳҳои истеҳсолии корхона ки аксарашон аз ҷумҳурии мардумии Чин ворид ва насб гардидааст шинос намуданд. иттилоъ дода шуд ки иқтидори солонаи корхона 200 тонна буда, дар он беш аз 100 нафар занону бонувон фаъолият намудаву навъҳои гуногуни маҳсулоти абрешимиро истеҳсол мекунанд. аз ҷумла дар ин корхонаи саноатӣ надофии абрешимӣ ва ришта истеҳсол гардида ба кишварҳои Аврупо содирот карда мешавад. имрӯз як гурӯҳ меҳмонон аз Тоҷикистон ба корхонаи мо омада ба фаъолияти кории мо шинос шуданд. 90% кормандони моро занони хонашин ташкил медиҳад. агар шумо ба ноҳияҳо рафта бинед, худ шоҳид мешавед ки занону бонувон бо бофтани атласу адрас, алобаҳмал ва гилембофӣ машғуланд. соли 2020 ба истеҳсоли бофтани гилеми риштагӣ, алобаҳмал, адрасбофиро ҳам дар ноҳияҳо оғоз кардем. агар ин гуна коргоҳҳоро ҳам дар Тоҷикистон сохта ба истифода диҳанд, сатҳи зиндагии мардум хубтар ва ҳазорҳо ҷои нави корӣ фароҳам оварда мешавад. ҳамчунин ба бозори ҷаҳонӣ маҳсулот содирот кардан мумкин аст. Dunyo savdolariga mos keladigan mahsulot chiqarib eksport qilish mumkin. ҳамзамон ҳайати гурӯҳи корӣ аз корхонаи ҷамъияти саҳомии кушодаи Асака Silk Forum дидан карданд. аслан ин коргоҳ ҳамчун макони захираи тухмии кирмак шинохта мешавад. дар яхдонҳои ин фабрика тухмиҳои нави элита ва чинӣ ки аз серҳосилтарин нави тухмиҳо арзёбӣ мегардад нигоҳ дошта мешавад. гуфта шуд ки кор дар ин ҷо ба таври мавсимӣ буда беш аз 500 нафар сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб мегарданд.
ҳамчунин навъҳои дигари тухмии кирмак аз хоҷагиҳои пилапарварии вилоят ба ин ҷо оварда шуда тухмӣ аз пила ҷудову вобаста ба навъҳо захира карда мешавад. Birinchi yilda 25 ming korobka urug' tayyorladik. имсол мо 25 000 қутии тухмӣ омода кардем. аз ҳамин 5 000-ашро барои кирмакпарварӣ дар фасли тирамоҳ истифода бурдем ва боқимонда 20 000 қутӣ ҳозир омода аст. нақша дорем ки дар фасли баҳор ба тамоми ноҳияву вилоятҳои ҷумҳурӣ тақсимот намоем. мо ба ҳар як хоҷагӣ 19 грамм кирмак медиҳем. аз 19 грамм кирмак аз 55 то 65 килограмм пила ҳосил ҷамъоварӣ кардан имкон дорад. имсол 60 килограммӣ ҳосил дод. Har bir kilogramm uchun 25 mingdan naqd pul shaklida berildi. дар идома гурӯҳи корӣ аз корхонаи муштараки ӯзбекистону чин андиҷон силко дидан карданд. иттилоъ дода шуд ки ин коргоҳ давоми 4 сол ин ҷониб фаъолият дошта. дар ин ҷо коркарди пилаи хушк ба роҳ монда шудаву аз он маҳсулоти пахтагӣ истеҳсол шуда ба хориҷи кишвар содирот мегардад. дастгоҳҳои ресандагӣ ва дузандагӣ бо маблағи $2.1 миллион дар чин истеҳсол гардидааст ки барои коркард бо ин дастгоҳҳо 300 нафар сокинони маҳаллӣ дар 2 баст ба кор ҷалб гардиданд. тибқи иттилоъ корхона имкон дорад ки солона 300 тонна пиларо коркард кунад. ҳамчунин лоиҳаҳои рушди кирмакпарварӣ, истеҳсоли чарму пояфзол, ришта ва мато ба меҳмонон муаррифӣ карда шуд. чанде аз роҳбарони корхонаҳои пилапарварии вилояти Хатлон ки шомили ин гурӯҳ буданд, баъд аз дидани чунин имкониятҳо азм гирифтанд ки дар вилояти Хатлон фаъолияти чунин корхонаҳои истеҳсолиро дар доираи солҳои рушди саноат ба роҳ монанд. гузориши Хуршеди Абдуалим аз вилояти Андиҷони Ҷумҳурии Ӯзбекистон барои барномаи иттилоотии Навид. ҷумҳурии Тоҷикистон низ таҷрибаи бисёрсолаи кирмакпарварӣ ё пилакорӣ дошта, хоҷагидорон қаблан дар ин самт ба дастовардҳои намоён шарафёб мегардиданд. тибқи нишондоди паёми солонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олии мамлакат, бояд замини тӯбзорҳо ба муддати 10 сол аз пардохти андози ягонаи замин озод карда шавад. бо истифода аз ин имтиёзи пешбинӣ гардида дар шаҳри Конибодон бунёди тӯбзорҳои нав оғоз ёфт. тафсилоти бештар дар матлаби навбатии барнома. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёмашон ироя намуданд ки ҷиҳати рушди соҳаи пиллапарварӣ ва шоҳиву атласу адрасбофӣ ки барои таъсиси ҳазорҳо ҷойи нави корӣ бахусус барои занону бонувон имконият медиҳад, сохтору мақомоти дахлдорро зарур аст ки истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷударо таъмин намоянд. дар робита ба ин, замини тӯбзорҳо ба муддати 10 сол аз пардохти андози ягонаи замин инчунин шахсони ҳуқуқие ки ба коркарди пилла ва истеҳсоли матоъҳои шоҳӣ, атласу адрас ва дигар маснуоти бофандагии дастӣ машғуланд, аз пардохти андозҳо пурра озод карда шаванд. ба ин хотир дар шаҳри Конибодон имсол ният доранд 5000 бех ниҳоли тӯд чинонанд. аллакай мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодон ба ҷамъияти саҳомии кушодии пиллаи тоҷик дар шаҳри Конибодон 2 гектар замин ҷудо карда шуд ва маъракаи ниҳолшинонӣ шурӯъ шуд. имрӯзҳо намояндаҳои ҷамъияти саҳомии кушодии пиллаи тоҷик дар шаҳри Конибодон зиёда аз 1000 бех ниҳоли тӯд шинониданд ва то охири мавсими ниҳолшинонӣ боз 4000 бех ниҳоли тӯд мешинонанд. барои таъмин намудани риштаи абрешим дар корхонаҳои саноати пиллапарварӣ дар вилоят авҷ гирифта шуда истодааст. барномаи давлатӣ санаи 25 июни соли 2020 қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 388 баромад. оиди барномаи рушди соҳаи кирмакпарварӣ ва коркарди пилла дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020 ва 2024 ба имзо расонида шуда, дар шаҳри Конибодон шинондани ниҳоли 45000 бех, бунёд намуди тӯдмайдон 2 гектар, парвариши 1288 қути тухми кирмак ва истеҳсоли 38 тонна пилла ба нақша гирифта шудааст. 2 сол пеш 2 сола ниҳолро парвариш кардаги будем, ҳамонро оварда ва аз тарафи ҳукумати шаҳри ва Конибодон 2 гектар замин вобаста шуд барои намояндагии пиллаи тоҷик дар шаҳри Конибодон. мақсад тӯбзор кардан ки дар ин масъалаи ту кирмак, истеҳсолоти кирмак пилла имсол дар паёми ҷаноби олӣ гуфта гузаштанд. ба мо
вобаста карда шуд 2 гектар замин барои шинондани ниҳоли туд. Худохоҳад имсол 5000 ниҳол барои шаҳри Конибодон вобаста. Имрӯз дар ҷамъияти Ортиқов ҳамин замина ҷудо кардан мо худи ҳамин рӯз 1000 бех ниҳол барои ҳамин замин мешунем. рӯзҳои наздик аз ҷумҳурии Ӯзбекистон бо дастгирии ҷамъияти саҳомии кушодии пиллаи тоҷик ба вилояти Суғд 70000 бех ниҳоли тут ворид мешавад, ки ҳиссае аз он дар шаҳри Конибодон шинонида мешавад. ҷашни сада ба монанди Наврӯз таҷассуми суннатҳои аҷдодист, ки инкишофи тамаддуни башарӣ дар давраҳои гуногуни таърихӣ аз он баҳра бурдааст. Новобаста аз гирӯдорҳои сиёсию иқтисодӣ, фарҳангию мазҳабӣ, ҷашни сада тавонист аз гузаштаҳои дур то имрӯз эътибору манзилати иҷтимоии хешро ҳифз намояд. таҷлили ин ҷашни бостонӣ омӯзгорону донишҷӯёни донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимӣ дар шаҳри Хуҷандро ба ҳам овард. ҷашни сада дар донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимӣ дар шаҳри Хуҷанд хубу хотирмон таҷлил гардид. Дар толори хурд барои бориёии суннатҳои миллӣ ҷашн гирифтани Иди Сада, ки ғояи асосии он гиромидошти нуру рӯшноӣ ва гармӣ буда, муроду мақсади мардум аз баргузории он оғоз намудани омодагиҳо ба корҳои кишоварзӣ ва боғдорӣ мебошад, тадбирҳои назаррас рӯи даст гирифта шуданд. Растии намоишии намудҳои гуногуни тухмии зироатҳо, ниҳоли дарахтони мевадиҳанда ва ороишиву ҳамешасабз ва навъҳои гуногуни ҳунарҳои мардумӣ, порчаҳои атласу адрас, зардӯзӣ, гулдӯзӣ, қолинбофӣ, заргарӣ, либосҳои миллӣ, намоиши расму оинҳои мардумӣ ва рақсу сурудҳо ба маъризи тамошо гузошта шуданд. Сада ин худ чист? Сада 50 шабу 50 рӯз пеш аз Наврӯзро мо сада мегӯем. Аз калими реша аз калими сад гирифта шудааст ва дар ана ҳамин айём ин баромадани чилла дар назар дошта шудааст. 26 январ вақте ки чилла мебарояд, ин маънои онро дорад ки аллакай мо барои то Наврӯз дар шинондани ниҳол, дар ҳосили хуб ба даст овардан аллакай кишту корро дар заминҳои худ оғоз карда бошем. чорабинӣ бо баромади муовини роҳбари донишкада Абдуқодир Акрамов оғоз гардида, таъкид гардид ки ба шарофати соҳиби истиқлолии кишвар ва кӯшишҳои пайвастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон масъалаи ҳуввияти миллӣ ва эҳё гардидани таърихи кӯҳан, инчунин муроҷиат ба осори пешин ва зинда намудани чеҳраҳои таърихиву фарҳангии гузаштаи халқи тоҷик ба ҷои аввал баромад. Директори китобхонаи вилоятии оммавӣ ба номи Тошхоҷи Асирӣ Баҳром Мирсаидов оид ба пайдоиш ва мазмуну муҳтавои ҷашни сада ҳарф зад. Қайд гардид ки моҳияти ҷашни садаро пирӯзии рӯшноӣ бар торикӣ, гарму бар сармо ва некӣ бар бадӣ ташкил дода, мардум онро бо афрӯхтани гулханҳои бузург таҷлил мекарданд. Сада ҳамасола дар рӯзи 10 моҳи баҳмани солшумори ҳиҷрии хуршедӣ таҷлил мегардид, ки баробар ба 30 январи солшумории милодӣ мебошад. Дар интиҳо барномаи пурмуҳтавои фарҳангӣ ба чорабинӣ ҳусни бештар зам намуда, садои суруду оҳанги дилнишин дар иҷрои донишҷӯён ва ҳофизони хушовоз пешкаши аҳли нишаст гардид. сарзамини мо дорои таърихи бисёрсолаи боғдорӣ буда, меваҳои шаҳдбори ҷумҳурии офтобии мо дар хуриҷи кишвар низ харидорони худро доранд. ҳамзамон маҳсулоти боғоту ангурзори мамлакат қисми ҷудонашавандаи меваҷоти истеъмолии аҳолии ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта, рушди соҳа дар роҳи расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегияи ҳукумати кишвар заминаи мусоид фароҳам меорад. саҳми хоҷагии ниҳолпарварии ноҳияи шаҳри нав дар рушди соҳаи боғотокпарварӣ ва таъмини хоҷагиҳои кишоварзӣ бо ниҳолҳои гуногуни дарахтони мевадиҳанда назаррас арзёбӣ мегардад. мавзӯъро ҳамкорони мо Хуршед Ҳалимов ва Тоҳир Сулаймонов идома медиҳанд.
با مقصد رشد ساحه باغداری طی سالهای اخیر در مملکت یک قطار برنامه‌های دولتی عاید بر رشد ساحه راه‌اندازی گشته بنیاد میدان باغ و تاگزار به مراتب زیاد می‌گردد و نشاندهنده‌های صادراتی میوه‌جات نیز سال تا سال بالا می‌رود. خوجگی نیالپروری نیز در بنیاد باغ و تاگزار نمونوی و دارای حاصلی بلند سهم ارزنده دارد، زیرا قبل از بنیاد باغ و تاگزار برای دهقانان پیش از همه انتخاب نهال درختان میوه‌دهنده‌های خوش‌صفت و بازارگیر لازم می‌آید، به آن خاطر که باغداران منفعت خوب به دست آورند. خوجگی نیالپروری به نام میرزا ترسنزاده نوحه شهرنو از جمله خوجگی‌ها میباشد که به پرورش نیال‌های گوناگون میوه‌دهنده و تاک انگور مشغول است. امسال خوجگی ما زیاده از 135,000 دانه نیال‌های هرخیله تیار نموده است برای پیشکش باغبنیادان دولتمان. نیال‌های میوه‌دهنده قریب 40 نوع زیاد میباشد. امروزه به طلبات امروزه ما نگاه کرده من اینجا نیال‌های نادر یعنی پاولونیا، کاتالاکا گفتگی نیال‌ها تیار کردیم که این در آینده در کار میشود. ما به غرض اینا با نیال‌های حاضره من ساسنا، توی کمپاکتنی، ماژاویلنی، کیپاریس حاضر امروزه طلبات نگاه کرده تیار کرده استادیم از همونو هم ما گفته با پیشنهاد کرده میتوانیم که نیال‌های ما از همون کسلی‌های ضرررسان تازه میباشد با خوبی استانداردی میباشند. در این خوجگی دهقانان اساساً به پرورش نیال‌های درختان میوه‌ده و تاک انگور مشغول میباشند که آن سه مرحله را در بر میگیرد. اولا تخم نیال را میشنونند، سال دوم بعد قامت راست کردن آن را پیوند میکنند. بعد این عمل پس از یک سال نیال برای شنوندن آماده میگردد. یعنی برای پرورش یک نیال 3-4 سال زحمت میکشند. با چنین ترتیب همساله کشاورزان تا 200,000 بیخ نیال سیبناک، شفتالو و زردالو، بادام و چهارمغز، گیلاس و آلو و دیگر نوع‌های نیال‌های میوه‌دهنده را آماده کرده پیشنهاد خریداران می‌نمایند. اکنون حاضر عین بنیاد کردن باغ‌های نو هست. امروز اگر ما شنونیم حال تا اول بهار 1.5-2 ماه هست، این گویا که یک سال پیش شنوندگی بارین پیدا میشد، گویا که نیال‌های ما جایش میگیرد. جنبش گرمی زمین که نیال عمل می‌یابد با نیال‌های آینده درخت‌های خوب حاصل دهنده میشن. در برابر پرورش و فروش نیال‌ها برزگران کارخانه نیال‌پروری به نگاهبین 60 گکتار تاگزار و 70 گکتار باغ نیز مشغول میباشد. дар мамлакат намудҳои гуногуни ҳайвоноти ваҳшӣ ва паррандагони нодир сукунат доранд ки аксари онҳо дар китоби сурхи тоҷикистон ворид гардиданд. қисмати зиёди онҳо дар баландкӯҳҳо зиндагӣ мекунанд ва дар фасли зимистон ҳангоми боридани барфи зиёд дар дарёфти маводи хӯрока ба мушкилӣ рӯбарӯ мегарданд. бо мақсади ҳифзу нигаҳдории олами вуҳуш дар ин рӯзҳо кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангалӣ ба номи Саид Аҳмад Каримови ноҳияи Ховалинг корҳои биотехникӣ мегузаронанд. шарҳи ҳамкорони мо аз ноҳияи Ховалинг дар ин хусус. ҳамасола бо мақсади ҳифзу нигаҳдории ҳайвоноти ваҳшию паррандагони нодир дар намоҳии кӯҳистони мамлакат кормандони бахшу шӯъбаҳои ҳифзи муҳити зист ва хоҷагиҳои ҷангалу хоҷагиҳои деҳқонӣ дар рӯзҳои сарди зимистон корҳои биотехникӣ мегузаронанд. имсол дар водиҳо барф наборида бошад ҳам дар баландкӯҳҳо ки ҷои сукунати ҳайвоноту паррандагони нодир аст барфи зиёд боридааст. кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ба номи Саид Аҳмад Каримови ноҳияи Ховалинг ин рӯзҳо дар мавзеъҳои сукунати ҳайвоноту паррандагон корҳои биотехникӣ мегузаронанд. барои ин аллакай дар фасли тобистон миқдори зарурии коҳу беда ва хӯроки консентратӣ захира карданд. оиди корҳои биотехникӣ барои соли 21-22 муассисаи давлатии хоҷагии ҷангал ба миқдори 4 тонна гандум, 1 тонна 800 кило кунҷора, 2 тонн ҷав, 1 тонн 200 кило ризи гандум ба ғайр аз ин 20 тонна хушок дар 5 минтақаи ҷангалпарварии ноҳия захира кардан барои ҳайвонотҳои нодир, ҳайвоноти ваҳшӣ. хоҷагии ҷангали ба номи Саид Аҳмад Каримов дар ноҳияи Ховалинг яке аз хоҷагиҳои калонтарин дар вилояти Хатлон ба ҳисоб меравад ва баландии баъзе мавзеъҳояш аз сатҳи баҳр то 3000 метрро ташкил медиҳад. дар ҳудуди хоҷагии мазкур ҳайвоноту паррандагони зиёд сукунат доранд ки аксари онҳо дар китоби сурхи Тоҷикистон шомил гардидаанд. ҳоло ки дар ин баландиҳо то 45-50 сантиметр барф боридааст, ҳайвоноту паррандагон дар дарёфти хӯрока мушкилӣ доранд. гузаронидани корҳои биотехникӣ бошад ин
مشکلات حیوانات و پرندگان را آسان می‌گرداند و تا آب شدن برف با خوراک تامین می‌شوند. حدود از مرکز ناحیه تقریبا 15-20 کیلومتر دورتر در بلندی تا ای سطح بر 2700 زیاده ای 50-60 سانتی متر برف ریختگی است. برای همین ما در این موضوع بلندکوی منطقه زغر حوزه کارهای بیوتکنیکی گذرانده هستیم. در آینده در 5 منطقه ما کارهای بیوتکنیکی را میگذرانیم. کارمندان بخش حفظ محیط زیست و خواجگی جنگل با کارهای بیوتکنیکی خواجگی‌های دهقانی و ساکنان دهه‌های حدود خواجگی جنگل را جلب کردند که در کمک به عالم وحوش در دریافت خوراک مساعدت میکنند. شیرین جان سفرزاده، سیفالدین اسماعیلوف از ناحیه خاولینگ برای برنامه نوید. با تشبث جماعت دهاتی به نام میرزا علی وایسفی ناحیه وسه با مقصد جلب زنان خانه‌نشین به کارهای خانگی و احیای هنرهای مردمی تدبیر اندیشی کرده می شود. گفته شد که تشکیل گروه‌های زنانه نتیجه پرثمر دادند. یکی از چنین گروه‌های زنانه در دهه چهارباغ از 5 سال فعالیت خود نتیجه گیری کرد. جزئیات بیشتر در مطلب خوجه نظریف. این توقیه‌های چکن مسئول کاری ساکنی دهه چهارباغ از دهه به نام میرزا علی وایسفی ناحیه واسه زیفنومی وطن و بوده با استقبال جشن عید ملی تاجیکان نوروز با درخواست نورسان و جوانان دختر شدند. در دهه چهارباغ خاله زیفنومی برابر دختر توقی چکن قلمکش ماهر است. این لحظه روی این متاع سفید نقش گل‌های بالای توقی را میکشد. دختر توقی چکن انا همین طور از نقش آفری آغاز می‌یابد. زیفنومی در ماه ینور با کمک فرزندانش همه گونه 30 توقی چکن دوخته است. تا نوروز باشد مقصد دارد که باز 100 توقی دیگر دوزد. توقی را خیلی بر وقت میدوختیم با ایبان رفت بود ایبان که با اثر اینا آغاز شد با دوختن اثر کردیم. موافق طلبات همه آدما میدوزیم. میوین میگن مورای خیلی بگین خیلی بدوزین گل بدوزین اینا بنویسین. ما هم خیلی چه خیلی که همی خودشون میفورم خیلی میکنیم میتیمشون. من یک توقی را 30-35 سو میفروشم با در همی خونه یک چیز دانی یوردم میتا مثال با یک نوستم با یک چیز میخرم هیچی نخرم روچکه و دفترش میخرم همه همی با همی هنر در هیچ وقت خور نمیشه هنر داشته باشی هنر من در یکون وقت خور نمیشه حاضر من که خودم پیر شدم حاضر دخترم میکنم میدوزم نشونش میدوزم میچسبونم. در دهه چهارباغ دهاتی به نام میرزا علی وایسفی ناحیه واسه 5 نفر این زنان خانه‌نشین با خاله زیفنومی همراه شده در پیروی با او هنر دوزندگی را از خود نمودند. این گلدوزی ها را زنان با مصلحت همدیگر در یک جایگی دوختند. در چنین محیط دوختن توقی های چکن هم آسان گردید میگوید خاله زیفنومی. اکنون در دوختن توقی ها به زیفنومی دخترش کمک رسانیده هنر مادرش را نیز از خود کرده است. این آرزو در نصیب بشه توقی دوختیم چودر دوختیم کتای چکن دوختیم همین چیزی پیشنهاد ممکنه همین چیزا ایودش میبریم. جلب زنان خانه‌نشین به شغل پرثمر و اعتبار بیشتر به کسب‌های مردمی دادن یکی از سمت‌های فعالیت کاری در جماعت دهاتی به نام میرزا علی وایسف بوده. با شغل جلب گردیدن این زنان نتیجه کارهای ترغیباتی کارمندان جماعت دهات میباشند. ما همین زن‌های خانه‌نشینی که در خانه شدن بیکار ما هم میور کوچه به کوچه گشته میور مثال با کار شغل بستیم مثال با دوزندگی با پخت پزو همین زن‌هایی که در خانه شدن همش با کار تامینن در دهات. چی نتیجه دادمی؟ نتیجه خوب داد. بسیاری زن‌ها حاضر دیگه با کار شغل دارن فقط با دوختن لباس‌ها و مثال هنرهای مردمی که مثال پخت پزها با اینو سر کار دارن زن‌ها دیگه واسه در دهات بیکار نیستن زن‌ها بسیار همه به هنرهای خودش علاقه دارن. این کوچه دا میدرو مثال نه توقی میدوزن نه قراقی میدوزن کوچه دیگه میرن برای پخت پزها گام میزنم. من همچون رئیس زن‌های همین دهات گیو و گلندم و همین زن‌ها فقط همین شغل دارم که مثال همین زن‌ها همش با کار تامین شود. در دهات به نام میرزا علی وایسف چنین گروه‌های زنانه در دیگر دهات‌ها فعالیت پرثمر دارند. گزارش خوجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه وسه برای برنامه اطلاعاتی نوید.
дар асоси нақшаву чорабиниҳои шуъбаи маорифи шаҳри Турсунзода аз аввали соли хониш байни хонандагон дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ олимпиадаи фанӣ гузаронида мешавад. Ҳамин тариқ дар озмун давталабон аз рӯи 13 фан, забон ва адабиёти тоҷик, забони давлатӣ, русӣ, англисӣ, таърихи халқи тоҷик ва ҳуқуқ, риёзӣ, физика, химия, биология, технология информатсионӣ ва дигар фанҳо миёни ҳам рақобат мекунанд. ҳамкорони мо Соҳибнур Абдурасулов ва Тоҳир Сулаймонов дар ҳамин мавзӯъ гузориш медиҳанд. дар олимпиадаи фание ки аз тарафи шӯъбаи маорифи шаҳри Турсунзода ташкил гардида буд, дар маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳо баргузор гардид. хонандагони синфҳои 3, 4 ва 5 аз фанҳои санъати тасвирӣ, забони англисӣ ва математика дар олимпиада иштирок намуданд. санҷиши дониши хонандагон тавре дар низомнома муқаррар гардидааст ки аз рӯи шартҳои зерин иборат аст: саволҳои хаттӣ, ҳалли мисолу масъалаҳо, ҷавоб ба саволҳои пешниҳод кардашуда сурат гирифт. барои иҷрои ҳалли мисолу масъалаҳо 40 дақиқа ҷудо карда шуда буд. маркази дарёфт аз сон фаъолияташ гузарондан озмунҳо, олимпиадаҳои байналмилалӣ бо тамоми чорабиниҳои шӯъбаи маориф аз тарафи марказ гузаронида мешавад. ҳамасола дар марказ дар асоси нақшаи худи маркази рушди истеъдодҳо олимпиадаҳои фанӣ гузаронида мешавад. имрӯз инчун дар марказ олимпиадаи байналмилалӣ фисо гузаронида истодаем. аз тарафи хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар марказ ҳузур доранд. шӯъбаи маорифи шаҳри Турсунзода иттилоъ медиҳад, дар олимпиада наздик 200 нафар хонандагон аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Турсунзода иштирок намуданд. намояндаҳои маркази ҷумҳуриявӣ дар олимпиада ҳузур доранд. олимпиада ҳамчун тадорукот иштирок доранд. олимпиада дар сатҳи ҷумҳуриявӣ, дар сатҳи байналмилалӣ ба роҳ монда, шаффоф ба роҳ монда шудааст. натиҷаи олимпиадаи байналмилалӣ аз тарафи тадорукот санҷида мешавад. дар ҳайати тадорукот санҷида мешавад. муҳлати 3 рӯз муайян карда мешавад натиҷаҳо. натиҷаи олимпиада ки рӯзҳои наздик аз тарафи марказ ва шӯъбаи маорифи шаҳри Турсунзода маълум мегардад, ба ғолибон медалу ифтихорнома аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр сарфароз карда мешавад. бинандагони азиз, ҳамин гуна буданд хабарҳои нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навед. ҳамин ҷо барномамон ба анҷом мерасад, вале барномаҳои дигари телевизиони Сафина идома доранд. дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. хайр. мактаби гаризон шароиту имконияти муосири таълимро барои синфҳои аз 1 то 11 бо забони англисӣ, таълимоти омӯзгорони хориҷӣ ва дохилии дорои таҷрибаи кории системаи байналмилалӣ, синфхонаҳои барҳавову муҷаҳҳаз, таъмини китобҳои дарсӣ ва хизматрасонии китобхонаи электрониро пешниҳод мекунад. маҳфилҳои техникӣ, варзишӣ, фарҳангӣ ва ҳунармандӣ лаёқати бачагонро баланд мебардоранд. инҷо усули нави таълим бо забони англисӣ бо системаи Jolly Phonics бо масъулияти баланди таълимдиҳӣ буда, қабули бачагони синни то мактабӣ, назорати доимии камераҳо ва ғизои гарму солим сари вақт таъмин аст. фарзандони шумо ба мактаб ва ба хона тавассути нақлиёти махсус расонида мешаванд. мактаби гаризон, донишҳои муосир ва таълимоти дилхоҳ. моҳтарам шаҳрвандон ва андозпорандагон, тавассути сомонаи кумитаи андоз хизматрасонии эквайрингӣ ҷорӣ карда шудааст ки тибқи он шумо метавонед бе ташриф овардан ба нуқтаҳои хизматрасонии бонкӣ бо истифодаи кортҳои пардохти бонкӣ, виза, мастеркард ва корти миллӣ маблағи андозҳо аз объектҳои молу мулки ғайриманқул, андози замин, андози нақлиёт, боҷи давлатӣ ва маблағи патентро ба буҷет пардохт намоед. барои гирифтани маълумоти иловагӣ оиди хизматрасонии мазкур шумо метавонед ба рақами соддакардашудаи телефони 151 ё телефони боварии 2330905 ба кумитаи андоз муроҷиат намоед. кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон.
орзуҳоро ба нақшаҳо табдил додан, нақшаҳоро бошад ба орзуҳои амалӣ гашта. чойи тез дӯстонро рӯҳбаланд менамояд. фардо таъмир мекунам. фардо таъмир мекунам. фардо таъмир мекунам. истед, ман ба болои бом. ба шарофати жакеи ба ҳамаи кор вақт меёбам. Первые холода принесли с собой кашель. Это исправимо. Примите Коекс. Натуральный сироп от кашля Коекс признан эффективным отхаркивающим средством для устранения застоя в дыхательных путях при бронхите и простуде у взрослых и детей. Коекс эффективно устраняет кашель и одышку при простуде. Коекс – надежная защита для всей семьи. И холода не страшны. Китфлен – препарат в виде таблеток и сиропа применяется при воспалении почек, мочевого пузыря и мочекаменных болезней. Китфлен изготовлен на основе лечебных трав и безвреден для организма. тартиби кори пасандози музораба муштари маблағҳои худро барои дарёфти фоида ба бонк бовар мекунад. бонк маблағҳоро дар лоиҳаҳои боэътимод ва фоидаовар сармоягузорӣ мекунад. фоидаи гирифташуда байни муштарӣ ва бонк тақсим мегардад. барои чӣ пасандози музорабаро аз Тавҳид бонк интихоб мекунанд? барои он ки ба тамоми меъёрҳои бонкдории исломӣ мувофиқат мекунад. даромаднокӣ аз ҳаҷми маблағи пасандоз, муҳлати он ва ҳаҷми ҳармоҳаи фоидаи бонк вобаста аст. корти дебетиро бароятон тӯҳфа мекунем. Тавҳид бонк, бонки бефоизи шумо. гапи калонҳоро гӯш намекунед. чанд бор гуфтам, оби хунукро нанӯшед, пойлуч нагардед. ҳеҷ гап не. ҳоло ман шуморо табобат мекунам. ман барои шумо табобати самаранок дорам. стоп грип, доруи замони нав барои раҳоӣ аз шамолхӯрӣ ва зуком. шарбати он барои кӯдакони аз сини 1 сола. маҳсулот аз ширкати Vega Farm. аз дарди сар ранҷ мекашед. Пардифен ба шумо аз таб, дарди сар ва дарди дандон кӯмак мекунад. аз дарди миён ва буғум шумо азият мекашед. Пардифен актив гейл барои сабук кардани дард мусоидат мекунад. кӯдак таб дорад ё дандон мебарорад? бале, аллакай чанд рӯз шуд. Пардифен беби ба шумо кӯмак мерасонад. ба кӯдакони аз синни 2 сола бошад Пардифен Kids. Пардифен ҳамеша бо шумо. Пардифен аз ширкати Vega Farm. шифохонаи табобати чинӣ барои муолиҷаҳои бемориҳои гуногун бо мутахассисони бо таҷрибаи чиноӣ даъват менамояд. дар марказ барои муолиҷаи бемориҳои дарди буғумҳои тамоми бадан, сутунмӯҳраи гардан, фалаҷшавии дасту по, ревматоидни артрит, остеонекроз, аллергия, донача дар рӯй, илтиҳоби простата, варамшавии простата, дошта натавонистани пешоб, номукаммал кор кардани майнаи сар, хотираи заиф, бедорхобӣ, изтироб, ҳаяҷон, ҷоғар, варамшавии ғадуди сипаршакл, диабети қанд, фишорбаландӣ, ҳолати бади инсултӣ, бронхит, астма, ринит, гаймарит, аллергический ринит, бемориҳои меъда, гостроэнтерит, варами рӯда, диарея ва ба дигар намуди бемориҳо шароитҳо фароҳам оварда шудааст. инчунин усулҳои чиноии табобати бемориҳои мардона, табобати ҳама гуна бемориҳо тавассути гиёҳҳои шифобахш низ дар ин ҷо ба роҳ монда шудааст. суроға шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи деҳоти 50, қафои диагностика. телефон барои тамос 88 111 14 41. шумо сулфа шудед ва он шуморо нороҳат мекунад? шарбати брамисол сулфаро рафъ, нафаскаширо озод, хушкии гулӯро бартараф мекунад. худи оне ки сулфа набуд. хоҳед ки сулфа бартараф